дуруд бинандаи азиз, шуморо ба тамошои нашри навбатии интеллект шоу даъват мекунам. мисли барномаҳои дигар умедворам ки ҷолиб хоҳад буд ва шумо албатта онро тамошо мекунед. имрӯз дар барномаи мо аъзоини тими пешсаф ширкат доранд ва фикр мекунам ки дар ин мавсим бозии аввали онҳо аст ва умедворам ки ҷолиб хоҳад буд ва мо мешунидем ки бачаҳо бо таври ҷиддӣ ба ин маҳфил омаданд ва умедворам ки баъди бозии аввал дигар шумо самти ҳаракатро метавонед муайян кунед. хуб, ёдрас мешавам ки барои ин бозӣ масалан як рӯз, ду рӯз, се рӯз пешакӣ тайёр шудан ҳеҷ имкон надорад. барои ин бозӣ мардум, иштирокчиён бояд ки аз даврони мактабӣ омода бошанд. яъне ки ба ин барномаи зеҳнӣ ба саволҷавоб бояд аз аввал шавқ дошта бошанд, онҳо муваффақ мешаванд. вале ба кадом савол ҷавоб надодан маъниеро надорад ки масалан шумо чизеро намедонед. ин маъниеро надорад. ин барнома барои он аст ки мо лаҳзаҳои фароғати худро ба манфиат гузаронем ва саволҳо пешниҳод мешаванд, дарҳол боз ҷавобҳо ҳам пешниҳод мешаванд ва умедворам мо ҳамин гуна он чӣ ки намедонистем дониши худро пурра мекунем. ман саймона исоли сипос мекунам ба муаллифони саволҳо. ҳам аз ҷониби ҳайати эҷодии ин барнома тайёр мешавад ва ҳам мардум саволҳоро барои мо мефиристанд ки ман аз онҳо бисёр миннатдор ҳастам. агар шумо мехоҳед ин корро анҷом бидиҳед, марамат дар экранҳо почтаи мо ҳаст, шумо метавонед ба он ҷо бинависед. хуб, дар ҳайати тими пешсаф имрӯз ширкат дорад Фарҳад Тошев, Ғолибҷон Мансурзода, Муҳаммад Холиқов, Абубакр Юсупов, Субҳиддин Сайфуддинзода ва Шерозҷон Шарипов. Шерозҷон, шумо капитани команда ҳастед? дуруст гуфтам? бале. метавонед кӯтоҳ дар бораи бачаҳо суҳбат кунед? киё ҳастанд ҳамкурсони худатон ё аз ҳар гурӯҳҳо, аз ҳар ихтисосҳо? имрӯз мо як гурӯҳ ҷавонони фаъоли кишвар ҷамъ омадем аз ҳар донишгоҳҳо, яъне аз донишгоҳи миллии Тоҷикистон, донишҷони академияи идоракунии давлатӣ назди президенти ҷумҳурии Тоҷикистон ва донишгоҳи славянии Тоҷикистон ҷамъ омадем ки то дониши худро дар ин барнома санҷида бошем. яъне берун аз эфир шумо дӯст ҳастед ба ҳамдигар, ҳамин? бале. офарин. хуб, саволҳо ҷо душворанд воқеан ва умедворам ки шумо ҷавобҳои дурустро якҷоя фикр карда меёбед. як дақиқа вақт барои шумо пешниҳод мешавад. шумо метавонед мубоҳиса кунед, баҳс кунед, ҳар кас вариантҳои ҷолибро пешниҳод кунад. фақат капитани команда хоҳад гуфт ки кӣ ба савол ҷавоб медиҳад ва мо ҳамон нафара гӯш мекунем. вақте ки ҷавоба қабул кардем, онро дигар иваз карда намешавад. шумо як дақиқа вақт пеш аз оғози барномам як дақиқа вақт доред барои истифода ва ҳар вақте ки пеш аз муҳлат ҷавоб доден, вақт истифода нашуда, шумо як дақиқа вақти иловагӣ мегиред агар ҷавобтон дуруст бошад. хуб, мо мунтазир ҳастем. умедворам ки як барномаи ҷолибро нишон медиҳед. марамат хоҳиш мекунам рақами саволи навбатиро муайян кунанд, дурусттараш рақами саволи аввалро. саволи рақами як. таваҷҷӯҳ кунед ба савол. баскетбол дар гузашта вақти нав пайдо шуданаш аз бозии имрӯз мавҷуд буда каме фарқ дошт. масалан баъзе тағйирот дар сабадчаи бозӣ баъди соли 1913 пайдо шуд. маҳз барои ҳамин буд ки дар гузашта ҳамон чиз як ҷузъи ҷудонашавандаи тамоми бозиҳои баскетбол буд. чӣ? шумо 6 нафар ҳастед ва вақте ки савол пешниҳод мешавад, шумо саволро бинависед. кӯшиш кунед ки бинависед. нимҷумлаӣ, якҷумлаӣ, намедонам, кӯшиш кунед ки бинависед, то вақт мо барои 2 бор 3 бор такрор кардан наравад. баскетбол дар гузашта вақти нав пайдо шуданаш аз бозии имрӯз мавҷуд буда каме фарқ дошт. масалан баъзе тағйирот дар сабадчаи бозӣ баъди соли 1913 пайдо шуд. маҳз барои ҳамин буд ки дар гузашта ҳамон чиз як ҷузъи ҷудонашавандаи тамоми бозиҳои баскетбол буд. чӣ? чӣ буд он як ҷузъи ҷудонашавандаи тамоми бозиҳои баскетбол? марамад як дақиқа вақт фикр кунед. футбол ҳамин баскетбол гуфтем, мисол фарқият дошт. Фарқият дошт. 1913 гуфтад. Значит,
همین فرقیت داشته بودیم یکی با کانتر همین تغییرات همین چیزش که در همون بسکت امروز کارزینکن و تمام اون هم در رفت واسه یکی جزء جدا نشونده همون بسکتبال بوده که اون وقت دیدم یا خود اون ثابت در نظر داره ثباتی که به خودی ثبات شده شده ویدیوش و دیدگی طول نیست تمام ندارن تو ثبات داد و ثبات برن تو مونم اجاش ها ثبات داد تو نیست در درون ثبات دیگه اما ثبات گرفتن تو شد تو میزنن تو پایین باز من چه میتونم چه جواب کنم چیزی که خیلی میشه چی شده ادبی لگیش نخش صوت بخاطر هر خیلی نخشه چیزی جدا نشونده بودن جزء جدا نشونده تمام فقط بسکتبال در نظر دارن як дақиқа вақти шумо сипарӣ шуд марҳамат сардори даста кӣ ба савол ҷавоб медиҳад از دسته ما فرحت جواب میدهد марҳамат با این سوال با فکر ما یعنی ما همین بچه‌ها با خلاصه اومدیم که وقتی ما در اول میبینیم همون بازی بسکتبال یعنی از تاریخ پیدایشش تنها سبد بود همون سبده که از میوه میگیرن یا که در همون وقتا میگرفتن بعد در زمان حاضر همون سبد نیست دیگر تنها همون توره هست و همون حلقه است که تو میزند پایان میغلطد мо ҳамина дар назар доштем ҳамун ҳалқаро мо дар назар доштем ки ба поин шумо сабад гуфтем яъне он чӣ ки масалан ҳамун туру як ҳалқаву ҳамин чиро дар назар доштем ки тағйирот дар он буд яъне сабад гуфта шумо сабаде ки масалан дар дохили он масалан нону чизи меваву чизи дигар мегирад ина дар назар наоред ин яъне ки ҳамун сабадча барои бозии баскетбол ё ки ҳамун ҳалқа ва туре ки ҳаст тағйирот дар ҳамон буд یعنی در تا سال 1913 همون سبد تشون نبود یعنی وقتی توپ رو میپرتافتن سوراخ نبود اما توپ در همون سبد میستاد و سودیا تنها میرفت همون توپ رو داخل همون سبد بیرون میبرد بعد از سال 1913 و حلقه رو یعنی همون سبد رو گرفتن یعنی فقط حلقه توپ تنها گل میشود یعنی توپ به پایان میافته худи мазмуни саволро фаҳмидед гуфтем ки маҳз барои ҳамин буд ки дар гузашта он чиз як ҷузъи ҷудонашавандаи тамоми бозиҳои баскетбол буд шумо яъне ки як чизеро бояд биёбед он чиз чӣ аст он با فکر ما همون шумо дар мавриди таърихи баскетбол хуб гуфтем дуруст гуфтем ки воқеан ҳамин гуна буд аввал вақте ки туба мепартофтанд ба ҳамун тур банд мешуд барое ки поёнаш кушода набуд аммо саволи хел аст ки маҳз барои ҳамин буд ки дар гузашта ҳамон чиз як ҷузъи ҷудонашавандаи тамоми бозиҳои баскетбол буд яъне шумо як чим чизи дигара бояд пайдо кунед олӣ авоне ки шумо маълумота гуфтед ин маълумот албатта дуруст аст یعنی همون چیزی است آل تا زمان حاضره وجود دارد акнун ин аст шумо худатон фикр кунед ки метавонад вуҷуд дошта бошад ё не барое ки дар савол буд ки дар гузашта ҳамон чиз як ҷузъи ҷудонашавандаи бозӣ буд яъне худаш маълум аст ки ҳоли чӣ ҳоли вуҷуд надорад марҳамат шумо метавонед як дақиқа вақти иловагитон истифода барем ё метавонед ин варианта пешниҳод кунед марҳамат барое ки дигар мо барои фикр кардан вақт надорем ва ман умедворам ки шумо медонистен ман аз ҳама қоидаи асосии бозиро нагуфтам ҷавобҳои қисман дуруст ҳамчун ҷавоби нодуруст қабул мешаванд барои ҳамин шумо кӯшиш кунед ки ҷавобҳо қисман дуруст не пурра дуруст бошанд марҳамат تغییر یافتن шакли чӣ شکل همون ҳалқа حلقه‌ای که аввал чорбуҷа буд баъд ҳалқа шуд не ҳамин тавр ё аввал шояд ром буд ё намедонам шакли тухм шакл буд хуб ҷавоби шумо чӣ аст бачаҳо вақти мо зиёд сарф шуд ба хотири он ки шумо аз меъёр зиёдтар фикр карда истодед марҳамат در бачаҳо شکل سبد وجود داشت و بعد به جای آن تور اضافه کردم тур илова кардам қабул аст ин ҷавоб ин ҷавоб қабул аст ва бояд гӯям ки ҷавоби нодуруст аст гуфтем ки ҳамон чиз як ҷузъи ҷудонашавандаи бозиҳои баскетбол буд инҷо фарҳад буд ба фикрам гуфт ки тур поёнаш маҳкам буд ту ба мепартофтан чӣ мешуд дар мемонд чӣ хел бояд мегирифтан ҳамуна یعنی چوبه بود که нардбон буд нардбон зинапоя буд ине ки зинапоя дар ҳама бозиҳои баскетбол буд онро мегузоштанд баромада тупа мегирифтанд
ва вақте ки поини ин сабада кушодан, поини ин ҳалқа ва тура кушодан, дигар кор осон шуд, ту худаш меафтид. саволи рақами 12. таваҷҷӯҳ кунед ба савол. он давлатро мегӯянд ки давлате ки ҷазираҳои хеле зиёд дорад ва онро ҳатто кишвари 1000 ҷазира меноманда мегӯям ва мегӯянд ки ҳудуди 13500 ҷазира дорад ки 12000 он одам надорад. ина мегӯянд як кишвар аст. хуб, ва шумо баъд як дақиқа гӯед ки чӣ ном дорад он давлат? марҳамат, як дақиқа вақт фикр кунед. ҷазираҳои филиппин. Индонезия ё Малайзия. Индонезия бутаги шо. Индонезия. Ёки островҳои назди Соединённые Штаты Америка дайку. Индонезия. Островҳо ҷазираҳо. Индонезия. ҳозир савзагани бугӯ як вақт Индонезия 14 та дорад, яъне ки одам бисёр надорад. Дар бисёр ҷазираҳо одам зиндагӣ намекунад. Дар бисёр ҷазираҳо. Дар бисёр ҷазираҳои он Чанд ҳазор гӯшт мегӯянд? 14000 одам надорад. 12500 одам надорад. як дақиқа вақти шумо сипарӣ шуд. марҳамат, сардори даста ки ба савол ҷавоб медиҳад. ба ин савол аз дастаи мо абубакр ҷавоб медиҳад. марҳамат. муҳтарам ровӣ, чӣ гуна ки ба андешаи яъне ки ҳамкорони мо ба сабаби ки мо 13000 яъне ки дар як ҷазира зиёда аз 2500 онҳо аҳолӣ надоштанд, ин ба андешаи мо Индонезия мебошад. индонезия ки зиёда аз 14000 бояд зиёдтар яъне ки ҷазира дошта бошад. индонезия ҷавоба қабул кунам? бале бале, қабул аст ин ҷавоб. индонезия. ва фикр мекунам ки бачаҳо саросима нашуданд ё саросима шудед? не саросима нашуданд ва ҷавоби намедонам барои чӣ ҷавоби индонезияро пешниҳод карданд. хуб, шояд барои он аст ки ин ҷавоби дуруст аст. ҷазираҳои хеле зиёд дорад, ҳудуди 13500 ҷазира ва мегӯянд ки дар 12000 он одам зиндагӣ намекунад. саволи рақами 11. таваҷҷӯҳ кунед ба савол. он калимаҳое ки шумо бояд пайдо кунед, хуб, бо он калима ифода мешавад як услуби тасвири кадом як аксу мусаввара бо роҳи ба қавле харошидан ё пай кардан анҷом дода мешавад. яъне бо кадом як таҷҳизоти нуктез мисли пиру, намедонам кадом як таҷҳизоти дигар, картон ё коғаз харошида мешавад, пай мешавад ва дохили он бо туш пур карда мешавад. яъне як усули бисёр аҷоиб аст. хуб, ва онро истифода мебаранд. шумо гӯед ки ҳамин усул чӣ ном дорад? ёдрас мешавем ки ин як калимаи фаронсавӣ аст. марҳамат, фикр кунед, як дақиқа вақт доред.
کلمه فرانسویه بر کلمه فرانسویه بر Nós temos de novo. یا با پیرون یا با سیم خشوب فهم چه بود Nós já temos de novo. Tinha que ver no sábado ou dar no sábado e کردن و استفاده میکنم و در دنیا توش نگاه دارم. اینه چه میفته باشن برای اموران کردن پیرون نام اسلوبی تصویری مقصد نامش کلمه باشه نام فرانسوی این پیش از سرور کلمه خروسی وقتی نزونه هم باید دوش پیرون فرانسوی روچکوی چیزی بود که سیرکو як дақиқа вақти шумо сипарӣ шуд марамат сардори даста ки ба савол ҷавоб пешниҳод шумо бояд як усули махсуси тасвиргариву расмкаширо ёбем ки дар он ба воситаи кадом як таҷҳизоти нуктезе мисли пиро ё кадом як таҷҳизоти дигар картон ё хуб варақ пай мешавад яъне ба қавли харошида мешавад пай карда мешавад ва дохили он ранг рехта мешавад туш ё ранг мерезанд хуб ҳамин усул чӣ ном дорад ҳамин техника чӣ ном дорад масалан номи дигараш чанд бо ду ном тахмин мекунам ки ифода мешавад ин воскография аст номи дигараш воскография аммо шумо ҳамон калимаи фаронсавиро бояд пайдо кунед ки бо ҳамон калима ин усул яъне муаррифӣ мешавад ишора мешавад марамат як дақиқа вақти шумо аллакай истифода шуд марамат умедворам ки кадом як вариантҳо ҳастанд агар бошам пешниҳод кунед зеро ки агар дар ин бора маълумот надошта бошед хеле зиёд дурударозам баҳс кунед ҷавоби дуруста намеёбед ба хотири он ки баъзе ҷавобҳо ин ҷо ҳастанд ки кадом як донишҳои мукаммали ҳамун соҳаро талаб мекунанд масалан агар байни шумо ягон рассом мебуд вале бе ягон истифодаи вақт ҷавоба пешниҳод мекард марамат ба ин савол мехоҳам худам ҷавоб диҳам марамат ҷавобе ки ман пешниҳод мекунам ин сиркул мебошад чӣ мебошад сиркул циркул ин ба фикри шумо калимаи фаронсавӣ аст хуб намедонам ки циркул ба ин чӣ иртибот дорад ё умуман рассомон истифода мебаранд ё не вале ҷавобе ки шумо бояд пешниҳод мекардед ин гратаж буд гратаж ин ки ҳамин ҷавоб аст аз калимаи харошидан ё пай кардан ва ин калимаи фаронсавӣ аст саволи рақами 2 таваҷҷӯҳ кунед ба савол он бозӣ асосан ду намуд дорад он бозӣ асосан ду намуд дорад якеша намуди русӣ мегӯянд ҳамин гуна ном мебаранд намунаи русии ин бозӣ аст ва дигараш ин намунаи байналмилалии бозӣ аст ки ба шумораи 100 иртибот дорад шумо ёбед ки ин ҷо гап дар бораи кадом бозӣ меравад яъне он бозӣ асосан ду намуди машҳур дорад якеаш русӣ ва дигараш байналмилалӣ ҳамон варианти байналмилалиаш ба шумораи 100 иртибот дорад марамат як дақиқа вақт доред фикр кунед هم روسی نمیگه هست نمیگه همین چیز هم بین المللی که یک صدات چیزا ده میشه چیه بسد استون تنیس یا که چی باشه این خیلی چیز هم بازی میکنن فوتبال ایکراوی افتاد نگاه ها این بازی بین المللی نمیگه چیزی قانون دولت تو دارم بین چیز هم هست بین المللی
майли гишай ба дураку дадашон та чиза меқаба икшар мезанам ку сало бази мекунам 100 калима артиш дора ва калима сад намша фикр дорам калимаи сабқати неаш мида байналмилалӣ шумо хон рӯси нест калимаи англиси ҳамн стони теннис байналмилалӣ як дақиқа вақти шумо сипарӣ шуд. бачаҳо шумо эҳсос мекунед ки дар ин бозӣ вақт чиқадр тез мегузарад, не? бале мислем ки нав 20 сония фикр кардем, вале як дақиқа шуда вакай. ва ин аз рӯи дақиқаҳо ба назари мо дарозу кӯтоҳ мешаванд, вобаста он ки мо дар куҷо ҳастем. ва аксарияти онҳое ки дар ин бозӣ иштирок мекунанд фикр мекунанд ки як дақиқа хеле тез мегузарад. марамат кӣ ба савол ҷавоб медиҳад? ба ин савол аз дастаи мо муҳаммад ҷавоб мегардонад. ин настольни теннис мебошад тенниси рӯи миз. бале бале ин бозӣ тенниси рӯи миз аст ва чӣ бале. иртибот дорад масалан варианти байналмилалиаш ба шумораи 100 чӣ иртибот дорад? Не, агар донед ҷавоб мегӯед, агар надонед ҳеҷ дигар мушкил нест, ба хотири он ки шумо ҷавоба ба қабле гуфтем. яъне тенниси рӯи миз аст. мо гуфтем ки ин бозӣ асосан ду намуна дорад, ду вариант дорад. якеша мегӯянд русӣ ки ба шумораи камтар аз 100 иртибот дорад. дуюмша мегӯянд варианти байналмилалӣ ки ба шумораи 100 иртибот дорад. яъне варианти аввалшам ба як шумора иртибот дорад ки аз 100 кам аст. хуб шумо фикр мекунед ки дар теннис ҳисоб то 100 меравад амхел? ё ки 100 ягон чизи дигарро дар назар доранд? ё шояд вазни бозингароро дар назар доранд ки аз 100 кило зиёд ба теннис машғул намешаванд? ба хотири он ки яке агар ҳамон саққучаи тенниса пахш кунанд, аз он дигар чизе боқӣ намемонад агар шумо аз 100 кило вазнинтар бошед. ин ҷавоба қабул кунам бачаҳо? инак мо боз камеам фикр кардем ва мехоҳем ки хоккейро яъне хоккейро интихоб мекунем. бале барои ки онҷо бозӣ то ҳисоби 100 меравад амхел? ё не? мо бо ҳамин шумораи 100 шуморо хеле гаранг кардем, хеле азият додем. чӣ варианта пешниҳод мекунед? тенниси рӯи миз ё хоккей ё ҳардуша қабул кунем? ҳам хоккей хоккей ин вариант ҳам ҳаст. мо метавонем дар баъзе ҳолатҳо ҳарду вариантам қабул мекунем. чӣ кор кунем? май гуфтам интура қабул намешавад ҳарду варианти шуморо қабул кунем? маш ҳарду варианта қабул мекунем ва ҳоло шумо хоҳед фаҳмид ки мо кадом ҳолат ҳарду варианта қабул мекунем. мо дар баъзе ҳолатҳо ҳатто 3, 4, 5 варианта қабул мекунем. медонед кадом вақт? вақте ки ҳамаи вариантҳо нодуруст бошанд. ин ҷо гап дар бораи шашка меравад. бозии шашка ва 64 ҳамон чоркунҷаҳо яъне ки дар бозӣ ҳаст ва дар бозии байналмилалиаш ҳамон ба қавли чоркунҷаҳо 100 то ҳастанд ва ин варианти байналмилалии бозии шашка аст. саволи рақами 8 таваҷҷӯҳ кунед ба савол. сенздаҳуми ноябр як рӯзи байналмилалӣ таҷлил мешавад ва он ба зодрӯзи як нафаре иртибот дорад ки кадом вақте аввалин мактабро барои ҳамон гурӯҳи махсуси кӯдакон сохта буд. шумо гӯед ки чӣ рӯз таҷлил мешавад ва агар донед мегӯед ки кӣ буд он нафар ки аввалин мактабро барои як гурӯҳи махсуси кӯдакон сохта буд. яъне ин мактаби оддӣ набуд, мактабе ки масалан мактабҳои оддие ки ҳастанд. хуб 13 ноябр маҳз аз санаи таваллуди ҳамин нафар як рӯзи байналмилалӣ аст. рӯзи байналмилалӣ як гурӯҳи махсуси одамон воқеан. ва агар савол фаҳмо аст, марамат як дақиқа вақт. гуфтем ки ин савол ду шоха дорад, барои ҳамин ба ҳар як қисмаш ки агар ҷавоб гуфтем мо ҷавоби шуморо қабул мекунем. марамат фикр кунед.
مخصوص برای کودکان تشکیل فکر دادیم. هم برای مکتب کورای کودکای کور برای اون نفرانی که نابینا هستن اما شخص شاید که نابینا بشه هم ناشنوا ناشنوا مکتب داشتیم و باید سوال دو بخش برام میگم هم روز بین المللی جشن روز باشه 13 هم کی ساخت 13 هم نوع شخصی که ساخته است 13 نوامبر روزی روز نوامبر نیست 13 چه روزی بین المللی نابینا شخص همون چیزی نابینا همون میگه نه جوابش میگه نه روز 13 کدوم روزی چی وقت داره سیمین دکابر وقت تمام میشه وقت باشه میتونه سوال جواب تیار як дақиқа вақти шумо сипарӣ шуд марамад сардори даста ки ба савол ҷавоб медиҳад ба ин савол аз дастаи мо ғолибҷон ҷавоб медиҳад. муҳтарам ровӣ мо бо аҳли гурӯҳ фикр кардем ва ба як хулосае омадем ки ҷавоби мо шояд ки санаи 13 ноябр як рӯзе бошад рӯзи нобиноҳо ва дар ҳамон рӯзи 13 ноябр дар тамоми ҷаҳон рӯзи нобиноҳоро ҷашн мегиранд ва дар ҳамон санаи 13 ноябр таъсис додани мактаби нобиноҳоро аввалин мактаби нобиноҳоро як мактаби махсусро барои нобиноҳо таъсис дод. ин фикр мекунед ки мактаб барои нобиноҳо аст ва 13 ноябр аз рӯзи зодрӯзи ҳамон нафар ки ҳозир мо номша намедонем ки аст хуб рӯзи байналмилалии нобиноён аст ҳамин тавр бале ва фикр мекунед ки он нафар ҳамон шахс ки аввалин мактаба дар дунё барои нобиноҳо кушодааст ин валентин гаюи аст ва ҷавоби шумо комилан дуруст аст. ҷавоб дуруст аст ва ин 13 ноябр рӯзи байналмилалии нобиноён аст. саволи рақами 10 таваҷҷӯҳ кунед ба савол. инҷо гап дар бораи як ҳаракат меравад ва шумо ба ёд биёрен замони ҷанги дуюми ҷаҳонро ва ин ҳаракат ҳамагӣ 2 моҳ фаъолият кардааст ва яке аз аввалин маршалҳои иттиҳоди шӯравӣ Климент Ворошилов як муддат сарфармондеҳ буд дар ҳамин ҷо. шумо гӯед ки инҷо гап дар бораи кадом ҷузъ меравад, гап дар бораи кадом ҳаракат ё гап дар бораи кадом қисм меравад? фармондаи куҷо, фармондаи кадом ҷузъ, фармондаи кадом ҳаракат ки ҳамагӣ масалан ҳамун солҳои 42-ро агар мисол берем моҳи сентябри соли 42 таъсис ёфтааст ва ҳамагӣ 2 моҳ фаъолият кардааст. марамад як дақиқа вақт доред фикр кунед. تا 42 ماه уже буд шидага ده حرکت کرده شدگه یا ده حرکت شدگه گپ دوباره حرکت میرود که همون حرکت 2 ماه تموم کرده نه که همون حرکت 2 ماه تموم کرده در جنگ دوم جهان بوده این حرکت در جنگ دوم جهان شدگه حرکت کرده 2 ماه همین طرفی زد چیه نه شدگه حرکت مارشال چی گفت نوشان مارشال چی گفت همون گنرال پارتیزان گروه پارتیزان ها همون در جنگ دوم جهان بود داخل گروه پارتیزان تأسیس کرد این مارشال میگه بگی این مارشال بودیسه که حرکت این بودیسه که فرموده ای کلام بودیسه پارتیزان گروه حرکت آخه مارشال بودیسه як дақиқа вақти шумо сипарӣ шуд. марамад бачаҳо ки ба савол ҷавоб медиҳад? ба ин савол мехоҳам худам ҷавоб гардонам. марамад ба ақидаи ман ин номи ҳамин гурӯҳе ки дар ҳамон ҷанги дуюми ҷаҳон 2 моҳ фаъолият кардааст ин гурӯҳи партизанӣ мебошад.
партизанҳо мо гурӯҳ нагуфтем умуман ҳаракати партизанӣ як ҳаракат гуфтем ҳаракат балки гурӯҳ аз ҳаракати партизанҳо партизанҳо буд бале пас чаро фақат ду моҳ ин яке аз ҷузъҳои бисёр муҳим буд не чаро фақат ду моҳ гуфтем ки моҳи сентябри соли 42 таъсис ёфтааст ва фақат ду моҳ амал кардааст мумкин аст сабабе ки ҳамон кам будани шумораи одамошон ман фикр намекунам ки кам будани одамон барои он ки шумо филмҳоро тамошо мекунед кам мебинед бале марҳамат агар кадом як пешниҳоди дигар надошта бошед метавонед пешниҳод кунед ҳеҷ гап нест мо баъзан саволҳоро пешниҳод мекунем ба хотири он ки баъзе андешаҳо ба ёдтон омадан мегирад ва гуфтем ки сарфармондеҳи он ҷуз ё он ҳаракат ё он қисм яке аз маршалҳо яке аз аввалин маршалҳо Климент Ворошилов буд хуб гап дар бораи Ворошилов гап дар бораи кадом ҳаракат меравад шумо як ҷавоб доштед чаро интизор мешед пешниҳод кунед охир дигар ҳаракати партизанӣ ҷавоби мо партизанӣ ина иваз намекунед дигар не намекунем ва сарфармондеҳи ин ҳаракат маршал буд охир бале мешавад ин тавр бале ӯ ҳаракати партизанӣ ҳаракати махфию пинҳонӣ нест бале пинҳонаи ҳамонро маршалла мекунад баъд чӣ хел дигар маълум будааст ки сарфармондеаш Ворошилов будааст маршал будааст ҷавобро иваз намекунем ҳамин ҷавоб ҳамин аст хуб ҷавоби шумо нодуруст иваз мекунед ё намекунед не ҷавоби шумо нодуруст нест дуруст аст ин ҷо гап дар бораи ҳаракати партизанӣ меравад офарин саволи рақами 9 таваҷҷӯҳ кунед ба савол соли 1944 дар назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон раёсати санъат таъсис дода мешавад ва сарварии он ба дӯши як ҷавони соҳибистеъдод як шоири хуб гузошта мешавад ба дӯши кӣ гузошта мешавад мехоҳем аз вақт истифода накунем истифода накунед агар як дақиқа вақти иловагӣ мегиред агар ҷавобтон дуруст бошад марҳамат ба ин савол аз дастаи мо Абубакр ҷавоб мегардонам муҳтарам робӣ ба андешаи яъне ки гурӯҳи мо соли 1944 ба яъне ки аз тибқи ташаккули яъне ки раиси санъат ин ба номи Абулқосим лоҳутӣ мебошад яъне ки ин шоири ҷавон кӣ буд Абулқосим лоҳутӣ буд кӣ ёфт ин ҷавоба биед барои ҷуръаташ як бор кафкубӣ кунем барои ҷуръаташ аммо агар ин хел бигирем ҷавоб нодуруст аст гап дар бораи устод Турсунзода меравад вақте ки раёсати санъат таъсис дода мешавад ва сарварии он ба дӯши шоири ҷавон бубинед ҳамон вақт 32-33 сола будааст ва ба дӯши Мирзо Турсунзода гузошта мешавад саволи рақами 4 таваҷҷӯҳ кунед ба савол аз миёни чанд номе ки ҳоло қироат мекунам ё ба забон меорам кадоме аз онҳо набояд дар ин рӯйхат бошад дизел кингстон мансарда патефон саксофон кадоме аз ин номҳо бояд дар ин рӯйхат набошад
марамат. Як бор дигар. як бор дигар ми саволат такрор мекардем. Нависем. аз мери чанд номе ки оли талаффуз мекунам, кадоме аз онҳо бояд дар ин рӯйхат набошад, яъне набояд он ҷо бошад. Дизел, Кингстон, Мансарда, Патефон, саксофон. Саксофон. Хуб, як дақиқа вақт дорен, марамат фикр бояд саксофон набошад. Ин моддаҳое ки дизел бо дигари моддаҳои газӣ. این مدای گازی هست. бале моддаҳои газӣ саксофон бошад. ساکسفون این نوازی نوازی. چیکونه که خیلی ساکسفون میگه. اکاسی فیلم. ори беса ори бификр кунӣ. эй саксофон номоша ки тур нест я бохоне. دیزل کینگستون ولی نه نه کینگستون مار چی مانساردا. اون کتیفون با ساکسفون. саксофон бояд набошад. نه نه اون سرسمان نشین. шарсман телефон чи ядом моддаи газӣ бояд якташ набошад. саксофон бояд набошад. منظر ساکسفون موسیقی tori моддаҳои газӣ чӣ хел саксофон яке бод дизел набошад ё шахсон бошад кая бу дигар яке бошад як дақиқа вақти шумо сипарӣ шуд. марамат бачаҳо, ки ба савол ҷавоб медиҳад? میخوام با این سوال خودم جواب گردانم. از بین آنهایی که نامبر کردید باید دیزل در آن رویخط نباشد. бояд дизел набошад. барои чӣ? برای اینکه ҳамаи дигар номҳо دیگرهایش اسباب موسیقی دیزل ҳама чӣ ба سوزشواری. мусиқӣ иртибот доранд ба фикри шумо, ҳамин дизелаш нест, не? بله. баъду сарояндаҳо масалан бо автобус нарафтанд ба туй. автобусе ки бо дизел ҳаракат мекард, не? نه اتوبوس در اینجا دخل ندارد. این دیگرش اسباب موسیقی دیزل باید мефаҳмо охир шояд бо сӯзишворӣ дизелӣ ҳаракат мекунад ки ё не? حرکت کردم با این دخل ندارد با این کلمه‌ای که نامبر ҳаракат کردم. кардан дахл надорад, а? بله. не агар ҳамо автобус набошад ё кадом як воситаи нақлиёт, овозхонае ки гуфтен ҳунармандову ин асбобҳои мусиқӣ гуфтен чӣ хел меравад то туй? او دیزل با اتوبوس تعلق دارد. این اسباب موسیقی در درون اتوبوس است. мусиқӣ дизел тааллуқ надорад. Кадоми бо шумо асбоби ба- мусиқӣ бо дизел яъне ки моддаи сӯзишворӣ истифода бурда намешавад. хуб, хулоса ҷавоби шумо инҷо калимаи дизел бояд набошад. анамин ҷавоби дуруст набуд. ҷавоби дуруст набуд. ба хотире ки дизел, Кингстон, Мансарда, саксофон ино насабои одаманд. ҳамин патефон бояд инҷо намебуд. ба хотире ки патефон ин насаби одам нест. саволи рақами 5. таваҷҷӯҳ кунед ба савол. дар бразилия як вақт як намуди сӯзишвориро ихтироъ карда буданд ки ден дизел ном дошт ва он омехтаи дизел ва як мояи дигар буд. як мояи дигар. чӣ моеъ буд он? дар бразилия як вақт як намуди сӯзишвориро ихтироъ карда буданд ки ден дизел ном дошт ва он омехтаи дизел ва як моеи дигар буд. чӣ моеъ? марамат як дақиқа вақт фикр кунед. یا موی دیگه چی میشه روی تیار اول میشه دین دیزل برازیل برشی چی داخل این سوال میگه که اخلاقش باید در برزیل یک مایع استفاده کردن میگه در آن دیزل و یک مایع دیگر نه استفاده بردم یا اول دین دیزل میگه استفاده بودن که بعد توسط باید اوجه میگه استفاده کردن با برای همه شوری هم چی وردن دین دیزل استفاده کردن که در ترکیب اون دیزل و مایع دیگر بود نگو نه دین دیزل استفاده یا مایع همون دین دیزل میگه در همون چیز برزیل میگه استفاده کردن که میگه اوکی با استفاده کردن بردن که بعد توسط وای میگه اوجه میگه یا مایع دیگه میگه
نه من خیلی فهمیدم. من فهمیدم که یعنی مهم صد قطعی دیزل نویره یک بار جوا کرده که دیزل حاصل شد. خیلی فهمیدم. یک دقیقه وقتی شما سپاری شد یک بار دیگه همین سوال رو تکرار میکردیم. سوال تکرار. یعنی شما یک دقیقه فکر کردین ولی نمیدونید که سوال درباره چی کمی است. سوال رو ناتوری فهمیدیم. ناجو فهمیدم. کمی شما سوال یک دقیقه درباره چی فکر کردید بچه‌ها؟ درباره موعد درباره سوال لیکن نمیدونید چی بود نه؟ خب در برزیل یک وقت یک نماد سوزشواری را اختراع کردند که دن دیزل نام داشت. آمیخته دیزل و یک مایع دیگر بود. شما یابید که همون مایع چی است؟ چی بود؟ وقتی که درباره برزیل می رود اون مایع چی میتواند باشد؟ نفت می باشد. آمیخته دیزل و نفت هم خیلی؟ بله البته. میشود این منطقا درست شد جوابتون؟ دیزل هم خودش یک همون سرچشمش مواد نفتی نیست؟ بله بله. ولی با نفت علایده است. شما نفتی خام در نظر دارین به فکرم نه؟ از زمان برای که در شکل خام است و اون را بعد کار میکنن. بله. بعد بنزین و سلیرکه و نمیدونم مواد سوختی دیگر را استحصال میکنن. بله. خب یعنی نفت نموی نفت است. این جوابتون کاملا نادرست است. به خاطر که اینجا گپ درباره آمیخته این مویه این روغن پالما بود. روغن پالما. اونی که در یعنی که غذا استفاده آن ولی در بسیار کشورها ممنوع است، منع است و وارد نمی شود و در کشور ما هم همین گونه باید از این چیز استفاده نبرم به خاطر که به صحت میتواند ضرر داشته باشد. خوب بچه‌ها یادداشت میشم که بیننده عزیز این تیم پیشصف نام داشت و بازی اولشون برگزار کردن. باید بگم که حسابتون بسیار خوب است. حالی در موسم نو فکر میکنم که غیر از یک بازی تیم ایزاتروپ دیگر بچه‌ها با این حساب بازی‌های خود را جنببست نکردن، یعنی کمتر از 3 جواب درست داشتن و این فولینک است چون بازی اول است و فکر میکنم بازی دیگر بازم خوبتر میشود. برای شما موفقیت آرزو میکنم بیننده عزیز. ما انتظار سوال‌های جالبی شما هستیم. شما با پچتای ما بفرستین. فقط خواهش میکنم که سوال‌ها جالب باشند، سوال‌ها با استفاده از نمیدونم کدام یک منبع‌های معتمد باشند. شما منبع رو هم بنویسین. کمک معلومات در اختیار ما گذارید. اگر از اینترنت است همان پیوند یا سیلک رو در اختیار ما گذارین که ما پیش از سوال‌ها را پیشنهاد کردن البته آن را تشخیص میکنیم، میسنجیم و اینجا باز دوستان ما هستند، کارمندان ما این مسئولیت به دوش دارند و بعد سوالات در افیر پیشنهاد میشن. خوب موفقیت برار و کامیابی را براتون آرزو دارم. سبحان جلیلوف بودم. تا نشر دیگر کامیاب و موفق باشید.